Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамаз сурат маълумот шад, дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза чӣ мошин рӯй кардан мо қабул мақсад ки номбартон мекунем, баъд навора сар мекунем. дӯстони азиз, дар имза навора аст тракторои Т28 рӯй кардан ки бо нархи арзон астаем. Hyundai Avanta солои 2010 аст ки 309 зур, гурзавои Zil аст ки 309 зур, Hyundai Porter D аст ки дӯстони азиз солои 2012-13 аст. Opel Caravan светои сафед, Opel Vectra бо нархи арзон, Opel Caravan бо нархи арзон ва аст Camry D аст ки бо нархи бениҳоят арзон аст. дӯстони азиз, ва дутта дига VAZ 2106 аст ки 06 бо нархи арзон аст. ва аст Daewoo Nexus солои нав мақсад ки 309 зур, светои сафед, ва аст Lexus бо нархи арзон аст, ва аст VAZ 21015 ва дигар маркаи мошино аст ки мо қабул кардем. ва курси умза 119 сомони аст. мегзарем ба қисми мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, лайкро занед ва навора то охираш тамошо кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон рафта биёянд соҳу саломат, мо ба шумо тавсия метавонем пересечение граница якаи парвиза ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Садовод қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соҳу саломат бурда меоранд. ҳар рӯз ресторан ва 3-4 навъ мошинои комфортни забонӣ доранд ки нархҳошон бо маслиҳат. инчунин забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд ва тоҷикиро. ва дӯстон таҷрибаи кориро мо ҳар канала мақсад ки ҳар компанияро тавсия наметавонем. компания якаи парвиз таҷрибаи кори чандсола доранд ва инчунин дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша, агар яъне кӯмаки худшона мерасонанд. ҳар дар рақамошро кор мекунад, ҳар даста WhatsApp дорад, кадоме ки аз номи канали мо агар гап мезанад, бо арзон ва скидка мекунад. марҳамат дӯстони азиз, пересечение граница якаи парвиза ба шумо тавсия метавонем, метавонед занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. гурзавои Porter D аст боадрон ки Hyundai Porter D CRD аст ки мақсад ки моделои навай, солои навай. Hyundai Porter D дӯстони азиз, гурзавоиша CRD. соли бори 2012 сол аст ки сӯишфурӯш дизел, объем мотораш мегӯяд 133, коробкаш механикаи. ҳолати мошини боадрон беҳтарин мошина мегӯяд 2 моҳ пеш мегӯяд айвагон гирифтагӣ, ҳамагӣ 2 моҳ мегӯяд дар Тоҷикистон гаштагӣ аст. мошин беҳтарин ҳолат вагон 2012 сол дӯстони азиз CRD. хоб дӯстони азиз, салонш тозаака, мақсад ки абагирев сидени мултирол, кондитсионер и чизо дорам дӯстони азиз, мақсад ки сӯишфӯи солярка аст. ҳолати балону дӯстони азиз нав аст, айвагон мегӯяд 2 моҳ пеш мегӯяд гирифтем. хоб обши мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат дай. Hyundai Porter дӯстона CRD 2012 сол, ҳолати беҳтарин вагон. мошин мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 113 000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. ҳамин мошин мегӯяд қариб ки 130 мегӯяд ғалдидаги срочно мегӯяд сумар кошад, нархша ҳам хел монда 113 бо муомила дорад. ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Даҳана дӯстони азиз, 113 боз муомила дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ 0083 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои 918 48 35 21 инашда WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. нашод сумуш мегӯяд, мақсад ки мушкилӣ нест, арзон мекунем, срочно дӯстони азиз, мошина дар шаҳри Кӯлоб 113 марҳамат занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Avanta аст боадрон ки сайтсияни вагон аст ки мошин ҳамагӣ дар Тоҷикистон мегӯяд 3000 километр гаштагӣ аст. мошин мегӯяд вапше кама айвагон мегӯяд гирифта, ҳамагӣ 3000 километр мегӯяд гаштагаи мошин якдастае. дӯстони азиз, мошин срочно фурӯхта мешавад. Hyundai Avanta соли бори 2010 сол аст, сӯишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.6 литра, коробка автомата. ҳолати мошин боадрон беҳтарин мошин, идеални сайтсияне. мошин кондитсионер дорад, электропакет, тонировка нав кардагӣ, дӯстони ки тонировкаша мегӯяд 2 моҳ мегӯяд шит кардагӣ аст. ҳуҷҷатҳои мошина мегӯяд нав 4 моҳ шит мегӯяд кардагӣ, обшим 1 сола ҳардаш кардагӣ аст. кондитсионер, электропакет, ходовой, баллон, пачка. мошина мегӯяд любой ҷоша мегӯяд омада мегӯяд проверка кунем, баъд мақсад гирем. ҳуҷҷат ҳамаш аст, баллонав, диска, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. хоб мошина мегӯяд айвагон гирифтем, якдаст гаштагӣ. нархи мошина мегӯяд 90 там мегӯяем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшанда, яъне ки 90 000 сомонӣ аст, боз муомилаи хуб дорад. хоб дӯстони азиз, промои рақамҳои дастишона 918 аст, ахираш 20 00 аст.
ин рақамода WhatsApp дора ва рақамошам 24 соат кор мекунад. 90000 сомон аст боз муомилаи худ дора. мошин ҳамагӣ 3000 километр Тоҷикистон гаштагиҳем. Танировка ҳуҷҷат яъне ки қариб ки 1 соли дига дорам. оиди мошин ягон саволтон боша, ягон чизе ки дигар хоҳед агар фаҳмида, шумо ки харидор ки бошед занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам ва арзонам мекунам. ва шумо дам агар авхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки боша барои реклама кардан, барома дар рақамҳои мо WhatsApp дора кунед, мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастае ки трактор T28 ҳастае ки ҳолати хуби техникӣ дар мега соҳибаш срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, трактор мегӯяд хеле ки дасти як одам мегӯяд гаштеса мегӯяд. дӯстони азиз, хоб документош мега ҳастае, номер мега дорад. дӯстони азиз, қатиш мақсади комплект ҳастае, культиватсия. дӯстони азиз, культиватсия дора қатиш. хоб айҷош мегӯяд завод меша, балоншам мегӯяд нав ҳастае. трактор T28 як даста ҳолати беҳтарин. нарша мега 30000 сомон гуфтесем, бо арзон мегӯяд мекунем ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархорда. қатиш культиватсия мегӯяд, қатиш ҳаста комплекта ҳам чизаш. хоб якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 25 кор мекунад. дуюмаш рақамои расти ахираш 08 ишта WhatsApp дорад. дар ноҳияи фархор номер дора, ҳуҷҷат дорад. дӯстони балон нав ва комплект нархи 30000 сомон аст, боз муомила дорад. ҳад рақамошо кор мекунад. рақамои 08 WhatsApp дора. марамад занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае бо адронам ки гурзавои зил ҳастае ки соли борёишаш 1986. абиём мотораш дӯстони азиз мотор дизел ҳастае, коробкаш механика, ҳолати мошини ба дрон беҳтарина. мошин як даст гаштага мегӯяд ҳолати беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. балоно мегӯяд нав ҳастае. дӯстони азиз, кузов мегӯяд тоза ҳастае, салоншам тозаак ҳастае. дӯстони азиз, мошин мегӯяд мақсад ки айрим миллион мегӯяд кор мекунад, зиндагита пеш мебарӣ. нархи мошина мега 55000 гуфтесиян, бо арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ деҳаи миревой. дӯстони азиз, дар ноҳияи дӯстида қарор дошта, ноҳияи шаҳри бохта, ноҳияи дӯстӣ тарафи қумсангина мешавад. намедонам хали тарафҳо ҳаст. дӯстони азиз, дӯстида хоб ҳам тарафи ҷиликул. обшим нархи мошин 55 та муомила дорад. обшим мошина мегӯяд ҳамаҷо мегӯяд гарантияе, мақсад мега худаш мебардад, чапа мекунад, 100% мега заводӣ мешавад, меравад, корта буд мекунад. ягон ҷош мегӯяд пӯсидагӣ умуман надорад. дӯстони азиз, яъне ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. хоб якумаш рақамои TCL дастӣ 6565, дуюмашам рақамои TCL ахираш 4600 ишта WhatsApp дора. ҳар дараш дӯстони азиз кор мекунад ва ишта WhatsApp дора. мошин чотка мега срочное. марамад дига маълумотша бохтон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови каравана бо нархи арзона срочное. Opel каравана светои сафед. соли борёишаш 1990 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина, абиём моториш 6 литра, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мега балонош мега 80%. дӯстони азиз, салоншам тоза аст. хай мошин мега соза. нархи мошин 15000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мекунем, мега срочно мегӯяд сумаркошта мега мошина ҳамахи арзон фурӯшта мегӯяд. 90 ине ки 100% мегӯяд меравад, мея бо хахтон маълумотша мегирем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи хувалин 15000 муомила дорад. ин ҳами рақамҳои дастӣ шуда. дар рақамошро WhatsApp дорад. WhatsApp-шонам кор мекунад ва рақамошам парамо ва видеонай кор мекунад. дӯстони азиз, 15000 боз муомила савдо дорад. кадоме то ки мехаред срочно марамад занг занед, арзон мешавад. ва кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, хона дорад, замин дорад, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳад ки реклама мондан, ина рақамҳои 20 боло бурда роӣ кунед. мо дар видеои оянда ҳамихел реклама мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки срочное бо нархи арзон. Opel Vectra A соли борёишаш 1990 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, абиём мотори 6 литра, коробкаш механикаи. мошин мега дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мега соза мега заводӣ мешава, мега мерава, мея бо хавози расходча мегирем. дӯстони азиз, мошин мега д афшивкаш мега дарун берун мега камтар кодра ашивку, хай мақсад ки меличаи бухто мекунем. мошин люк дорад. дӯстони азиз, бампериш мега камтарак якташ кор дорад. балонош мега миёнай, навай яъне миёнай уши балон мекунем. люкам дорад. дӯстони салоншам тозакай ва камтара мега уже кам мега маслахи шудагааст. ин меха расхода. дӯстони азиз, бампери пеш афшивкошак обшо туғрӣ мекунӣ. балоншам хай средния мегӯяд, мақсад ки метавонӣ алиш кунӣ, даже безеб шудага мега ва камтар маслахириш аст. дигар мошин мега соза заводӣ мешавад, меравад меяд. нархи мошин 10000 сомон аст. боз мегӯяд арзон мекунем, срочно мегӯяд сум дар кураем. 10000 аст. бо суми наличкати арзонтар карда мегӯяд метиҳем.
خب این رقم‌های مگافونی صاحب شونه 24 ساعت کار میکنه. در رقمشون واتساپ هم داره، واتساپش هم 24 ساعت کار میکنه. و ماشین این حال قرار داره در نوعیه رودکی ده 10000 است. بیو بین محقق کرده میگه ارزان میگه. راست خودش هم گفته مرامت سروش زنگ زنید. میگذاریم به هفته ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است که واز 21015 است که سروشنای بونارخ ارزان سال 2006 سال است که سویچ فروش گاز بنزین ابیو موتورش 6 لیتر коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад на хадо мегад газ бензин мегад ҳардаш кор мекунад. ҷои пӯшидагӣ мегад надорад дӯстони азиз. краскаша мегад судастаи мотор мегад суз коробка дӯстони азиз. полни худ мегад губкава кадаги мошина мегад иншоалло гири баракат меёбӣ. нархи мошина мегад 8500 сом гуфтесам бо мегад арзон кардан метия ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин ҳамагӣ 8000 сомон аст. боз мегад муомила дорад ва дискавошон фасонда хай мошин мегад созай. оиди мошин шумо агар маълумоти зиёди худ нагар фаҳмида прамои рақами мегафони соҳибшона занг зани ҳамаи саволотона аз худашон тиен. ва кадоме ки мисол дӯстон аз дар ҳамин навори мошинои мо мошини маҳқули шакли наёфта бошад дар комментар нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. то чанд сомона аз куҷо мо кӯшиш мекунем ки аз видео оянда ба шумо пешкаш шумо лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунед. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است که لکسوس RX است. بعدون که سری 330 است. سال 2004 سال است که سویچ فروش گاز بنزین ابی موتور 3 لیتر коробкаш автомат سری ماشین میگد بهترین است. ماشین میگد سون عزیز امریکانکای کامپلیت فولای میگد. یعنی که امریکانکا میگد پول خود میگد کامپلیتش فولای ابا گرفت سیدی میگد دوراد سون عزیز لیفت دوراد. خب فاروش میگد که سینینا گاز بنزین میگد کار میکنه. 7 моҳи дигар ҳуҷа дорад. солона мегад танировка дорад. кондитсионерша мегад кор мекунад. хулоса мегад мошин мегад чотка мегад фақат дар дурмии шаҳр нагаштагӣ. нархи мошина мегад 88 мегем бо арзон мегад вале люки калонам доштад. нархи мошин 88 бо савдо муомила дар назди капоти мошин дорад. ва мошина ин ҳол қарор дорад дар пойтахт душанбе. рақамошон аст вавилон. кадоми шумо ки маъқул аст RX американка дӯстони азиз марҳамат занг занем. бо нашод сумош мегад арзон ва савдои хуб мешавад. лайкора фаромош накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Daewoo Nexia срочной бо нархи арзон соли 2006 1995 аст ки сӯҳиш фурӯш газ бензин объем моториш 6 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои фасон, яксола ҳуҷҷат, балон нав, салон тоза. ай каунтарак мегад кор дорад, яке дигар шуда мегад яксола ҳуҷҷат, диска балон нав. нархи мошин мегад 10900 сомон аст. боз мегад муомила шуда ки 100 сомон кам хоб 11000 мешавад. нархи мошина ҳозир мондиам 10900 сомон аст. боз муомила дорад. мошин дар душанбе айни ҳол срочно бадан мегад. рақамошон аст вавилон. хоб кадоми шумо таки маъқул аст метавонед занг занед маълумотша гирем. ва боз мегӯем ки кадомтон агар дар ҳамин навори мо маъқули мошин ки наёфта бошед то чизи дар коритона дар комментария мо нависед кадом маркаи мошин лозим аст. мо кӯшиш мекунем ки дар видео оянда пешкаш кунем. баъзе мошиное ки шумо гуфтаед то ҳозир мо хайли мақсад ки ҳамун нарх ҳамун навъ наёфтага ҳастем яки кӯшиш мекунем бо хайли нависед ки чӣ хел марка дар кор аст мо видео мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2106 аст. баъдон ки мошинои советский молодёжни ваз 2106 соли 2006 1996 сӯҳиш фурӯш бензини холӣ объем мотори 6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинам хеле светои намедонам металлика чӣ хеле салоншам тоза ка мошин мегад нахадвай хай бо ягон расходча мепурсен. нархи мошина мегад 7000 сомон гуфтесияд ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. 7000 боз мегад арзон ва муомилаи хуб дорад. оиди мошин ягон маълумоти зиёди хӯ агар шумо да фаҳмида рақамошон аст тисел марҳамат занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст ки срочно сунази XLI соли 2006 сол аст ки сӯҳиш фурӯш бензини холӣ объем мотораш 2.4 литр коробкаш автомат сестер мошин мега чотка. мошин абагрев сидени лифт хоб сидениёш сунази мултирол яксола танировка яксола ҳуҷҷат задни камера мотор чизаш мониторш Android 4 диска балон нав опшин мошинча мегад чотка бодаем. нархаш мегад 85000 сомони аст. боз камтар муомилаи хуб мешавад. мошин дар пойтахта рақамош аст мақсад дасти одаш марҳамат дига маълумоти пураша гирем.
мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Бояд таъдига ҳастае ки ВАЗ 2106 ҳастаи бардорон ки нахадвай мақсад ки мошин мега 100% мега меравам барои кору тано буд мекунад. Обшин барои ягон боркашӣ, барои ягон тарбиз кашида мошин идеалния. Мошин мега моторш нахадвай коробкасоз 100% хай камтар сарапина дорад. ВАЗ 2106 соли барои 1986 34% бензин, мотори 1.6 литр, коробкаш содатон азиз. Хоб мошинча нахадвай мега идеалния. Моторш мега беҳтарина. Хай нархшта арзанда. Нархи мошина мегад 5000 сомон гуфтесам бо ҳамирам ягон сомшо мегад арзон мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникулда. 5000 боз муомила доред. Рақамош сайти TCL метавонед занг занед маълумотша гиред. Кадом то ки мошини хона доред реклама карданда маромад рӯй кунед. Ин буд навори имрӯзаи мо то видео